дар ин дарс як савол кор кунем дар бораи функсияи тригонометрӣ. Яъне ин намуди савол бисёр вақт мебиёяд. Яъне як функсияи тригонометрӣ ба шумо дода мешавад, дигар функсияи тригонометрӣ ёфтан. Яъне дар ин савол дида метавонед тангенси альфа додагӣ 3/4 ва синуси альфаро ёфтан. Ё ин ки саволро боби зиёдтар кардан, косинус альфа чи аст, ё ин ки котангенси альфа чи аст. Котангенси альфа ба чӣ баробар мешавад? Аз рӯи як ифодаи дода шуда дигарашро ёфтан. Пес аз ин аввай кардан, вақти ин намуди саволро мебинем, ҳам вақт аввал секунҷаро кашидан. Яъне бояд секунҷа, яъне тангенси альфа 3/4. Бояд тасвир кунем чист, чӣ бояд аввай кунем. Биёед ҳозир дар инҷо секунҷаро тасвир кунем. Секунҷаро кашидан ба ҳаракат кунем. Секунҷаи росткунҷа албатта мекашем. Секунҷаи росткунҷа яке аз кунҷаҳо ба 90 градус баробар аст. Биёед акнун монем ин секунҷаи росткунҷа аст ва инҷо 90 градус гӯем агар ва кадоме ки кунҷа ки мо мехоҳем, хоҳем боло, хоҳем поён, альфаро монем, фарқ надорад. Биёед инҷоро альфа гӯем. Акнун аз рӯи қоидаи тангенс меравем. Тангенс чӣ буд? Қоидаи тангенс тарафи рӯбарӯ тақсими ҳамсоя, яъне тарафи рӯбарӯи альфа тақсими ҳамсояи тараф. Биёед ҳарф монам ба қуллаи секунҷа А, Б, С. Яъне тангенси альфа аз рӯи қоида ин буд АБ тақсими БС. Яъне аз рӯи мо чӣ дода шудагӣ аст? Тангенси альфа дар асл ба мо чӣ додагӣ? 3/4. Яъне аз инҷо маълум мешавад ки альфаи мо АБи мо ба 3 баробар мебошад, тарафи рӯбарӯ ва ҳамсоя ба 4 баробар мешавад. Лекин савол меояд ки синус альфаро ёбем. Барои синус альфаро ёфтан бояд чӣ кор кунем? Синус альфа қоидааш чӣ буд? Синус альфа аз рӯи ёфтем, синус альфа бояд тарафи рӯбарӯ 3 тақсими АС гипотенуза бояд бошад. АС-ро чӣ мебем? Албатта ки чӣ ки вай кардан, АС-ро бояд бо ёрии Пифагор бояд ҳисоб кунем. Теореми Пифагор чӣ мегӯяд? Ҷамъи квадратҳои катетҳо, яъне аз инҷо як бора нивисам 3 квадрат ҷамъи 4 квадрат баробари гипотенузаро дар инҷо мо бояд ёбем x гӯям. X квадрат аст. Ва аз инҷо 9 ҷамъи 16 баробари x квадрат ва ин тараф 25 мешавад x квадрат ва x баробари, агар ман ишора кунам, ба 5 баробар мешавад. Яъне гипотенуза ба 5 баробар мешавад. Ва аз инҷо ман метавонам ёфта синус альфа дар асл чи аст? 3/5. Яъне савол фақат дар бораи синус не, мисол косинус ҳам агар мегуфт, яъне мантиқаш ҳамон косинус. Вақте ки секунҷаро ёфтем ва тарафҳоро ёфтем, синус, косинус, котангенс ҳамашро ёфта метавонем. Косинус аз рӯи қоида чӣ буд? Ҳамсоя тақсими гипотенуза ва аз инҷо мебарояд 4/5. 4/5 мешавад. Агар тангенс медод, котангенса ёфтан дакор бошад буд, секунҷа ягон чи дакор намешуд, бо як бори дигар котангенс ин баръакси тангенс, яъне вақте ки баръакс мегӯем, ҷои сурат ва махраҷ иваз мешавад. Бе ягон чи як бора ёфта метавонистем ба 4/3 баробар аст.